Бахтиёр, овозҳо хаста набошанд. Овозҳо маҳкам шуда, дигар садо нест. Хуб, имрӯз дидед, чӣ гуна як бозие буд, ки имрӯз табъи шумо болидааст, ҳарчанд мо бохтем. Мо набохтем. Кӣ мегӯяд мо бохтем? Ма муқобили чемпиони чӣ мегӯяд? Ҷаҳон. Чемпиони ҷаҳон бозӣ бачо. Ман дигар намедонам, чӣ бигӯм. Ман ҳамин қаша фаҳмидем, ки мо метавонем. Яъне футболбозони мо, футболбозони баробари чемпионҳои ҷаҳон, мисли Португалия бозӣ мекунанд, мисли Нидерланд, мисли дигар дастаҳое, ки инҷо ҳастанд. Бале, ягон камбудӣ надоранд. Мо ҳам одам, мо ҳам одам. Мо як бор дигар нишон додем, ки футзали тоҷик метонад. Мо ҳозир ҳаким мекшем аз тарафи Бухоро. Ҳозир мо ҳамҷа мебурем, ҳама каса Бухоро мерем. Мо боварӣ дорем, ба муқобили Панама як бозии хуб нишон метаҳанд. Мо боварӣ дорем, лучший сеюм қатъи мебуроем. Саломат бошед.